3 اکتبر سال 2022 تخمینا ساعت 0:15 دقیقه راننده автомашини тамғаи ваз Шарипов Ҷавонгир Маҳмад Алиевич соли таваллудаш 1999 сокини шаҳри Душанбе ҳангоми ҳаракат аз самти ноҳияи Ёвон ба самти ноҳияи Ҷомӣ дар ҳудуди ҷамоати шаҳраки Ёвон аз ҳуддаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба дарахти канори роҳ бархӯрдааст. дар натиҷа ронанда Шарипов ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. инчунин 7 октябри соли 2022 тахминан соати 16:30 дақиқа ронандаи автомашини тамғаи Opel Astra Мирзоев Бобохон Маҳсидинович соли таваллудаш 1987 сокини ноҳияи Кӯшониён ҳангоми ҳаракат аз самти шаҳри Бохтар ба самти ноҳияи Вахш дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Меҳнатобод аз ҳуддаи идораи воситаи нақлиёт набаромада пиёдагарди Хорсол Каримов Абдулло соли таваллудаш 2016 сокини ноҳияи Ҷомиро пахш намуда сипас автомашина дар дохили канали обгузар чапа шудааст. дар натиҷа Хорсол Каримов ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта дар беморхона ба ҳалокат расидааст. аз рӯи ин ҳодисаҳо таҳқиқот идома дорад. ҳар сол бар асари садамаҳо дар роҳҳои Тоҷикистон то 400 нафар ба ҳалокат расида беш аз 1200 тани дигар маъюб мешаванд. нисбати ҷавони 19-солаи сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 132 қисми 1 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз карда шудааст, ки он 19 сентябри соли 2022 тахминан соати 18:00 дақиқа ҳангоми дар маҳаллаи пахтакори шаҳри Хоҷанд қарор доштанаш бо марди 39-солаи сокини шаҳри мазкур вохӯрда аз сабаби доштани хусумати шахсӣ бо корд 1 маротиба ба шикамаш ва 1 маротиба бо мушт ба рӯаш зада аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. дар натиҷа ҷабридида зарари вазнини ҷисмонӣ бардошта дар беморхона бистарӣ гаштааст. оид ба ин ҳодиса тафтишот идома дорад.